دوستان عزیز از نازن سلامتی خوب دخترکو امروز یک نوار پیشنهاد میگردد از بازار کاروان طرفی پژارکا یکم دروازه من چهارم قطار 982 کانتینر ایجاد هم پاستیل بیلیوی پاکستان همه نمودش هستی همین هم خیلی نوینکا کرتوی فسان آوردگن از یک تا با من در رفتی نوار شما نشان میتیم تماشا کرده انتخاب کنن بهترین انتخاب آوردگیان مرحمت انا دخترکو نگاه کنین چه کرتای فسان آوردگن کرتای هم در اینجا هستی دخترو оригиналош якм сортош 250 сомон и ҳам сангош тоза ҳам материалош нигоҳ кунен аҷоибот доставка да каседа доставка дар кора доставка доран ина марҳамат срочни доставка духтаро қабул мекунанд диден чанд та расветка дора ина миам ҳамхе сангои оригиналш беҳад паплинаш ғавси хушрӯ белмандо ҳичи намешава качествои олиш бо чандтаи расветка доранд агар наворда хушрӯ надиде дами хоҳарак да хиташта бинависен бо суратоша мепартоя интихоб кунен ана баъд ани двойкаш лёнай материалаш ҳамқа фасонай ки мана нигоҳ куненда лён ази чандта расветка дора азинам и духтарако нархаш 250 сомон мана и расветкаша бинена и расветкашам ҳастай бо бетигмашам ҳаст духтаро нигоҳ кунен сабука ки хушрӯ вид намучам аҷоибот нархаш 250 сомон боз ина я модели дигашам нишон тим бинен 250 сомон бо арзон мешава ина стилиш бо дига хелай диден ина 250 сомон расветка доранд духтарако марамат чи расветкаи дар курайтона нависен доставкара шумо да фаҳмонанд ана баъдан ҳастай тройкаи ипек аст духтаро нархиш чандай тройкатуна 200 сомонай тройкаша бинен чиха хушрӯчай паплин сабукак ози то охири навора тамошо кунен духтаро ваям ҳастай киртои 100 сомонаям распродажа кардагиан киртои хушрӯ вошам ҳастай манай кирто оригиналам ба аз ин чанд та расветкаяй инай киртоатон чанд сумян мана ҷои шидаш 150 сомон мана 200 сума 150 суми метена распродажа 150 суми метен ина барои и духтарако нигоҳ кунен чихе расветкои хушрӯ дора а ина чанд сумай духтаро ира бинен чихе хушрӯ 150 130 сомон да метен паплини сабукак халат ана баъд бо ҳастай киртои ипек и чанд сумай духтарако ира бинен 150 сомони чанд та расветка дора доинги оригиналай ипегли ипек 150 сомон борош ҳамаш качестваш беҳтаринай бо нависен сурат мепартояндтона интихоб кунен ана баъд ина кирта рубашка ҳаста иё чандан 250 сомон кирта рубашка 250 сомон аҷоиб мана нигоҳ кунен қа материалаш хушрӯай сабукак ази чанд та расветкаи духтаро марамат шута мепӯшен 250 сомони расветкаи хушрӯ дора ана баъд бо ҳаста ина хе нигиндоро ин нигиндоро ҳамаш 250 сумяна мана нигоҳ кунен духтаро 250 сомон охири нархаш бори оригинал марҳамат сифатҳои беҳтарин санги хами лён диден сангоша чихи хушрӯай оригиналай ҳамаи борош оригиналай духтарака размеро ҳамаш ҳаст бора нигоҳ кунен новинкая диден мана оптовиам дора донаям дора шумо нависеншона бо суратошонам мепартоянд ина двойкотон чандиян ира бинен янамуд хушрӯай 200 сомон 200 сомон бо арзон мешава ана баъд ҳаст ина расветкаш мана двойкай туничкаш кати размерои калонам ҳастай диден 200 сомон размерои калон айнаи тигрш хушрӯаи қа и чанд сумай инаи тигрша диден духтаро фасонак сабукакай паплинаш 150 сомон айнаи сиё чанд сумай айнаи сиёш хушрӯай духтарако танада бо аҷоибодай мана нигоҳ кунен 250 сомонай оригиналаш мана танада бинен чихе багати метова беҳад фасонакай пушчам ябо нишон метен ина нигоҳ кунен беҳад хушрӯ
фасон биё. Тарако распродажа. Инеёра нигоҳ кунед. 100 сомон. Ҳам халаташ ҳастай, ҳам курташ ҳастай. Паплини оригиналан, паплинои хушрӯван. Ина мебинед? Духтчам фасонакай. Куртои 100 сома бисёр доранд духтаро. Нависеншона бо сурат мепартояндтона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Ана пастелни билиёи Покистон доранд. Пастелни билиёи Покистоншонам аҷоибот хушрӯва. Ина нигоҳ кунед охи. Мана марҳамат. Ҳама намуд пастелҳои Покистон ҳастай. Додама, яодама, навлучкои холӣ, простин, пададиялник, чизе ки дар корайтона дариҷа пайдо мекунед. Чихолҳои қолин, чихоли вай, диван, ҳар он чизе ки дар корай марҳамат нависеншона. Ина иҷада диден? Полотенцои хушрӯ доранд. Ҳама инами бори Покистонай качествои люкс, беҳтарин качествояй. Ира бинен охи. Аҷоиботай. Як бор дигар шумода ман мефаҳмонам тарафи пажарка мебиёен духтаро. Якум дарвоза. Байни якуму дуюм дарвоза мешавад 982 контейнер. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳозир назен саломатиё хубай тамошобинони азиз. Як нуқтаи савдора ман шумода тавсия метиҳам. Ҳамин қадар борои хушрӯ дора, ҳамаш бори Покистон, пастелни билиёи Покистон ва инчунин чихолҳои тоза Эрон ҳастай. Чихол барои қолин. Ози якта ба якта нишон дода нархошам мефаҳмонам. Марҳамат касе ки доставка мехоҳад, доставка доранд. Иҷа бозори Корвон, тарафи пажарка, дасти чап чорум қатор, якум дарвоза, дасти чап чорум қатор. Чандум контейнерен? 989 982 контейнер духтарако. Ҳама чӣ доранд. ҳози якта ба якта нархошонам мефаҳмонам. Бо чизе ки нафаҳмиден духтарако, рақамошон ҳаст, рақамои ватсапшон, рақамои хӯрака мемонам. ҳамроҳи худшон бо ҳам суҳбат шавен. Хулас духтарако, чӣ нишон метиҳем? Дар иҷа чихолҳои қолин доранд. Беҳад хушрӯ тоза Эронош. Мана марҳамат бинен чӣ хел фасонакан. Мана ҳамаи глош ҳастай, ҳамаи рангош ҳастай. 4 ба 3 чанд смай? 600 550 дам метиҳам. 4 ба 3. Ана ивайш боша 500 сомон. Ана глош. Муқа хушрӯвай ки духтаро иҷада чандта рангай марҳамат метавонед бо нависеншона бо сураташона мепартоян интихоб кунед. Инамино ҳамаш чихоли қолинай, ҳамаш размерош ҳастай духтаро. Медонам ки бисёриё чихоли қолин мекуфтанд. Инами тоза Эроншай. Эронош абрешими тоза мешава, ҳичи намешавада. Шута истифода мебарен. Марҳамат узорои фасон дора, рангои фасон дора. Бо барои маълумоти бештар метавонем ки хичонда муроҷиат кунен. Рақамошон ҳаст дар экран. Ана баъд мегзарем ба қисми пастелни билиёи Покистон. Духтарако ино ягодамаян, тоза Покистон, беҳад хушрӯ. Качествоаш ҳичи намешава, шута истифода мебаре. Нархаш 200 сомонай. ҳозир ман дигар узорошам нишон метиҳам. Ягодамая ина нигоҳ кунед детски. Ягодамаи калони хушрӯвай. Мана суратакошкати. Мана бинен. Ҳама намуд глош ҳастай. Мана 200 сомонай. Ана додамоҳош боша чанд смай? Мана ай 300 сома додамаш, ай 300 сомона сар мешава. Та 350 сомон бо арзон мешава. Покистон тозаш инчунин духтарако навлучко ҳастай. Навлучкоашам фасонакан. Мана бинен чӣ хел навлучкои хушрӯ дорад. Комплекташ яъне параш 20 сомонай. Мана марҳамат касе дар корай ҳатман биёен навлучкои тоза Покистон харидорӣ кунен. Ана ино бошад наматрасникан. Наматрасник 100 сомон резинкаги наматрасникора мепирсанд духтарои мо. Мана болои матраса намикати метавонен маҳкам кунен хушрӯ. Мана резинкаги фасонак чандта гул дора. Якам навлучкошон фасонай духтаро ҳичи намешаванд. Инам 20 сомонай комплекташ. Ана метавонен ки харидорӣ карда истифода баред. Баъд медонед духтаро барои кӯдако, барои навараждёниё метавонед анамхе гимазиёи хушрӯ гирен. 30 сомонай сета дора. Мана биненда ҷа бисёрай глош бухтон омада. Ай пеш бинен духтаро. Инаҳа баёшонай глои аму навлучкошонай нигоҳ кунед. Ҳамаш евростилай духтарако. Мана ана простин. Касе да простин дар корай духтарако. Мана додама 70 сомон. Простини тоқай духтаро.
бори Покистон. Ду одама 70 сомон, як одамаш 60 сомона. Як одамаш хеле калони хушрувай. Мана галошуна бинен. Ира шута истифода мебарен. ҳичи намешавад духтарако. Марамат як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Пажарка. Ира бинен чӣ хушрувай. Тарафи Пажарка. Дасти чап чорум қатор 982 контейнер. Вана бинен. На як одамошам ҳаст. Як одамош простинора нархшон. Вана нигоҳ кунен. 60 сомонай. қиглои хушру дорае. Интихобшон хеле зиёд. Хулас духтарако бо метавонед нависен, суратошона мепартоян. Инчунин духтарако касоне ки мехоҳанд анамхе полотенца харидорӣ кунанд, полотенцаҳои Покистон, пас биёен пеши хӯрак ҳастай. Аз ами 5 сомон сар карда то 150 то 150 сомона дора. Марамат 5 сомонаҳошам ҳаст. Мана 150 сомонашам аст. 150 сомонаш и банныҳои калонай. Мана 2 метрай калонишвая. Хулас бинен духтарако чихе хушру. Ана баъд медонен ҳози барои болои диван чихоло ҳастай. Хушруван. Мана. Ино чанд сум будан? 200 сомонай Евростил барои болои диван духтарако. Ина иҷа бо расветка дора, да? Ина фиолетови дора, зард, чанд намуд расветка дора иноям. А и чанд сумай? Ина барои кудако. Мана бинен чихе хушру. И конвертай барои кудако 50 сомона. Мана бинен ин диски будае иш. Хушруи бад. Ана баъд инаям барои диванай, болои диван да духтарако. Медонен 2 та навлучка дора ву, а? Баданам хали чи покрывал дора. Нархи чанд сумай? 250 сомонай ҳози расветка дора. Расветкашам нишон метем эрони тоза. Марамад ина покрывал. Мана ин нуш боша навлучкаҳош 250 сомон. Расветка бисёрай. Чӣ тавре гуфтам бо метавонед нависеншона хучон бо сурат мепартоен интихоб кунен. Ана ино бошад вай дора простину навлучка и 80 сомонай. Фақат пододеяльнику навлучка дора. Ҳо. 80 сомона. Вайна пододеяльнику навлучка. И вай бидад пододеяльник. Як одама кати навлучкаш 80 сомон. Аз инам гулои бисёр дора, рангои фасон дора. Бо метавонед хучунда муроҷиат кунен, суратошона мепартоян, бо метавонед харидорӣ кунен. Ана баъдан халат доранд. Халатотон ай чанд сум сар меша? 130 то 180. Халат ҳам кудакона ҳастай, ҳам калон аз 130 сомон то 180 сомона нарх гузориш дагай. Ино чанд суман? Ё 200 сомона 180 да метиян. Мана 2 одама навлучка простин пододеяльник. Бинед аз инам гулои беҳад хушру доранд. Ана баъдан ина иш чанд сумай? Ишам ами 200 сомонай простин пододеяльник навлучка дора. 2 одама. Мана